шуморо аз Русия баромадан намемонанд агар номатон дар рӯйхати нави МВД бошад. муҳоҷирон, ВНЖ ва РВП. диққат, пеш аз номи худро тафтиш кардан дар ин сайт ҳатман VPN-ро дар телефонатон хомӯш кунед ва ин видеоро ба дӯстони муҳоҷири худ ҳатман равон кунед, то онҳо низ огаҳ бошанд. дар поиски Яндекс МВД России ба ин сайт медароед онлайн сервиси, инҷо сервис по вопросам миграции ва дар инҷо ба реестр гузаред, фамилия, имя, отчество, соли таваллуд, моҳ ва рӯзро дар алоҳидагӣ интихоб кунед. инҷо серияи паспорт. аз инҷо бошад ин календарро пахш карда рӯзи гирифтани паспортатонро ҳам интихоб мекунед. инҷо ҳарфҳои русӣ ва рақам мебарояд ки ҳатман нависед. искат. агар шумо дар ин рӯйхат бошед, ҳамин тавр нишон медиҳад, агар не, ин тавр. маълумоти боз ҳам бештар дар телеграм-канали мо, силкаш дар шапкаи профил.